ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. бинандаҳои азиз, нашри навбатии барномаи тиллиётии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи озод намудани судяҳо. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. давлатзода Хусрав Лутфулло аз вазифаи муовини раиси суди ҳарбии гарнизони Душанбе, Раҳмонзода Маҳмад Шариф аз вазифаи судяи суди шаҳри Душанбе, ҳаким Рухшона Аскар аз вазифаи судяи суди шаҳри Душанбе бо сабаби ба кори дигар гузаштанашон озод карда шаванд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 11 июни соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини фармондеҳи гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба корҳои сиёсӣ, тарбиявӣ, озод намудани полковники гвардия Одиназода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. полковники гвардия Одиназода Исматулло Маҳмадулло бо сабаби ба нафақа баромаданаш аз вазифаи муовини фармондеҳи гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба корҳои сиёсӣ, тарбиявӣ озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 11 июни соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сафири фавқулода ва мухтории ҷумҳурии Тоҷикистон дар Муғулистон таъин намудани Ибодзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. сафири фавқулода ва мухтории ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Қазоқистон Ибодзода Хайрулло ҳамзамон сафири фавқулода ва мухтории ҷумҳурии Тоҷикистон дар Муғулистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 11 июни соли 2019. мутобиқи банди 8 моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, пешниҳодҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи судяи суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Акрамов Аҳтам Маҳрамович бо сабаби вазъи саломатӣ муддати дароз вазифаҳои худро иҷро карда натавонистанд, дар бораи аз вазифаи судяи суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Лутфуллозода Шавкат бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш, дар бораи муовини якуми раиси суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб намудани Лутфуллозода Шавкат, дар бораи судяи суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб намудани Давлатзода Хусрав, Раҳмонзода Маҳмад, ҳаким Рухшона ба Маҷлиси Миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол гардиданд. бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳимзода Абдусалом, Маликзода Нарзулло, Меликзода Қабатулло муовинони раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шуданд. идомаи барномаи ахбор. дар бораи иҷлосияи 19 Маҷлиси Миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати панҷум. иҷлосияи 19 Маҷлиси Миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати панҷум 12 июни соли 2019 соати 9 дар толори маҷлисгоҳи Маҷлиси Миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад. аъзои Маҷлиси Миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон 12 июн аз соати 7 то соати 8 дар бинои Маҷлиси Миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ошиёнаи сеюм утоқи кории шуъбаи ташкилӣ ба қайд гирифта мешаванд. телефонҳо 221 12 47 223 19 48. идомаи ахбор. тавре иттилоъ доред 14-15 июни соли равон дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе саммити панҷуми сарони давлатҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё баргузор мегардад. коршиносон ба он назаранд ки саммити мазкур барои муҳокима ва ҳалли мушкилоти мавҷуда дар Осиё, инчунин барои пешбурди ташаббусҳо ва дарёфти механизмҳои самаранок дар сатҳи баланд муҳим хоҳад буд. гузориши Ҳикматулло Назарзода дар ин хусус. осиё хонаи умумии мост. ҳамаи мо хоҳони онем ки дар хонаи умумии мо сулҳу субот ҳукмфармо бошаду тафовути сатҳи рушди иқтисодиро ҳаракат бар сӯи пешрафти умумӣ ба тартиб дарорад. мо бояд иқтидори машваратамонро пурра истифода намоем, то ки дар заминаи муколамаи васеъ саъю кӯшиши умумӣ баҳри рушди устувори иқтисодӣ ва амнияти муштарак ҷомеаи босуботу шукуфони халқҳои Осиёро барпо намоем.
машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё чун созмони минтақавӣ соли 1992 таъсис ёфта, то имрӯз 27 давлати ҷаҳонро ҳамчун аъзо, 8 кишвар ва 5 созмони минтақавию байналмилалиро ба ҳайси нозир муттаҳид намудааст. давлатҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё. кишварҳое ки аъзои ин созмон ҳастанд имрӯз 27 ададро агар ташкил ҳам намоянд, лекин 90% ҳудуди Осиёро ташкил менамоянд ва бештар аз нисфи аҳолии кураи заминро ташкил менамоянд ва бояд қайд намоям ки ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз кишварҳои фаъол дар созмони мазкур мебошад ва аз замони таъсис ёфтани ин созмон то ба имрӯз дар ҳаёти иҷтимоӣ, иқтисодӣ, сиёсӣ ва фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне ки тағйиротҳои куллӣ ба вуҷуд омадаанд. аз ҷумла чихеле ки мо медонем имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ яке аз давлатҳои рӯ ба инкишоф мансуб ёфта, яъне ки принсипҳои давлатдории демократии ҳуқуқбунёд ва дунявиро пеш гирифтааст. давлатҳое ки аъзои созмони машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ҳастанд, бо иқтидору имкониятҳое ки дар ихтиёр доранд, барои беҳтар кардани вазъи иқтисодии, иҷтимоӣ ва сиёсии кишварҳои узви он метавонанд тадбирҳои муҳимро роҳандозӣ намоянд. ҳоло баъзе аз кишварҳо ҳамчун давлатҳои нозир дар ин созмони минтақавӣ иштирок мекунанд. давлатҳои нозири созмони машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё. бино ба андешаи коршиносон, давоми 2 даҳсолаи баъди эълони ташаббуси таъсиси машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё, ҷаҳон ва умуман қитъаи Осиё ба куллӣ тағйир ёфт. аз як тараф ҷаҳонишавӣ имконияти рушди иқтисодиро фароҳам овард, аз ҷониби дигар хавфу хатар ва ситезаҷӯиҳои нав пайдо шуда монеи рушди пешрафти кишварҳои аъзо гардиданд. тибқи таҳлилҳое ки гузаронда шудагӣ ҳастанд, муҳаррики асосии рушди иқтисодиёти ҷаҳон дар минбаъда, дар солҳои минбаъда ин асосан ин минтақаи Осиё мебошад ва он захираҳои бои истеҳсолӣ, захираҳои бои табиӣ, инсонию қувваи корие ки дар Осиё мавҷуд мебошанд, имрӯз ба таври пурра истифода нагаштанд ва дар сурати дар якҷоягӣ, дар ҳамбастагӣ фаъолият намудан ин кишварҳо метавонанд ки ба дастовардҳои назаррас ноил гарданд. рушди иқтисодӣ ва суботи иҷтимоии як кишвар ба беҳдошти аҳволи мардуми давлатҳои дигар таъсири мусбат мерасонанд. ҳама ин аз кишварҳои аъзои ин созмони муҳими минтақавӣ ба ҳампайвастагии доимӣ, таҳкими боварӣ ва ҳамкорӣ дар тамоми сатҳу зинаҳоро барои сарнавишти минбаъдаи Осиё тақозо менамояд. шаҳри душанбе пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон макони баргузории боз як чорабинии муҳими сиёсии минтақавӣ саммити панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё мебошад. имрӯза дар пойтахт барои дар фазои мусоид баргузор намудани саммити панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё корҳои созандагию сабзгардонӣ ва зебову назарабо гардонидан кӯчаву хиёбонҳо муташаккилона идома доранд. Нуриддини Қурбон ва Аҳлиддини Карим аз рафти тадбирҳои омодагӣ дар пойтахт гузориш медиҳанд. саммити панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё дуюмин чорабинии муҳими сиёсӣ аст ки бо иштироки намояндагони давлатҳо ва созмонҳои бонуфузи минтақавию байналмилалӣ дар шаҳри Душанбе баргузор карда мешавад. саммити панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё дар шаҳри Душанбе рӯзҳои 14 ва 15 июни соли равон доир хоҳад гашт. ҷиҳати дар сатҳи баланд гузарондани ин чорабинии сиёсӣ бо ибтикори роҳбарияти шаҳри Душанбе раванди бунёдкорӣ ва омодагиҳо ба саммит марҳилаи навро касб намудааст. шурӯъ аз фурудгоҳи байналмилалӣ
кӯчаи ба номи Аҳмади Дониш, хиёбонҳои Садриддин Айнӣ, Абу Абдуллоҳи Рудакӣ ва дар дигар кӯчаҳо корҳои омодагӣ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудааст. дар доираи вусъат додани корҳои омодагӣ шинонидани гулҳои ҳарранга бо конструксияҳои нав ки ҳар яке ба худ маънои хосро инъикос мекунанд идома дошта, дигар тадбирҳои зебогардонию сабзгардонӣ ҷараён доранд. бояд таъкид намуд ки Тоҷикистон зери сиёсати дурбинона ва инсондӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҳама кишварҳои олам, махсусан давлатҳои Осиё ва созмонҳои минтақавию байналмилалӣ муносибатҳои дӯстонаю дуҷонибаро ба роҳ мондааст. имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои баргузор намудани ҳама гуна чорабиниҳо, аз ҷумла барои дар сатҳи баланд доир кардани саммити панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё тамоми шароит фароҳам оварда шудааст. насби шиору овезаҳо ва навиштаҷот, рамзи ҳамоиш дар кӯчаву хиёбонҳо сокинону меҳмононро аз баргузории саммити панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё воқиф мегардонад. дар саммити панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ки бори нахуст дар ҷумҳурии Тоҷикистон доир мешавад, роҳбарият ва намояндагони воломақоми беш аз 30 давлати дунё ва ташкилоту созмонҳои бонуфузи минтақавию байналмилалӣ иштирок хоҳанд намуд. ҷумҳурии Тоҷикистон сиёсати хориҷии худро дар асоси сиёсати дарҳои боз пеш бурда омода аст ки барои расидан ба мақсаду вазифаҳои таҳкими ҳамгироӣ байни давлатҳои Осиё дар ҳама бахшҳо иброз намояд. Нуриддини Қурбон, Аҳлиддини Карим, Мақсад барои барномаи ахбор. корҳои омодагӣ ба саммити панҷуми сарони давлатҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё дар ноҳияи Варзоб низ идома дорад. зеро дар рӯзҳои баргузории саммит боздиди роҳбарият ва намояндагони воломақоми кишварҳои аъзои машварат аз ин минтақаи сайёҳии Тоҷикистон дар назар аст. тавсиёти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. Варзоб ки аз минтақаҳои сайёҳии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад, иштирокдорони ҳамоишҳои сатҳи баланд, хоса роҳбарият ва намояндагони воломақоми дигар кишварҳо ҳамеша хоҳиши тамошои табиати дилфиреби онро доранд. ин навбат боздиди намояндагони воломақоми давлатҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё низ аз ин минтақаи сайёҳии мамлакат дар назар аст. ҳарчанд то баргузории панҷумин саммити сарони давлатҳои аъзои ин машварат рӯзҳои ба шумор мондааст, ҳамоно бо иштироки сокинон ва кормандони идораҳои дахлдори ноҳия тоза намудани ду шафати роҳи мошингард ва насби шиору овезаҳо идома дорад. филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки нигаҳдории роҳи Душанбе-Чаноғро дар ихтиёр дорад, дар робита ба ташрифи меҳмонон корҳои таъмиру навсозиро дар ин масир вусъат мебахшад. таъмири куллии 11 километри роҳи Душанбе-Чаноғ дар минтақаи Варзоб аз ҷумлаи тадбирҳоест ки дар доираи омодагиҳо ба саммити сарони давлатҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё амалӣ карда шуд. ин корро ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо истифода аз техникаву механизмҳои замонавӣ дар як муҳлати кӯтоҳ ба анҷом расонид. дар давраи навсозии ин қитъаи роҳ ки аз километри 10 то 21ро дар бар мегирад, зиёда аз 40 техникаву механизм ва 130 корманд фаъолияти пурмаҳсул доштанд ва бо ҳамин мунфаршкунии яклухти роҳ бо сифати баланд анҷом ёфт. барои анҷоми ин кор зиёда аз 13 000 тонна асфалт харҷ гардидааст. дар ин масир кашидани хатҳои уфуқӣ низ ба итмом расид. мутахассисони соҳаи роҳу нақлиёт мегӯянд, мавҷудияти чунин хатҳои уфуқӣ яке аз талаботи асосии бахши роҳсозӣ буда, саҳми он дар таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт бориз аст ва роҳро зебову назаррабо менамояд. муҳимтар аз ҳама, ин иқдом бо истифода аз ранги босифат ва тавассути техникаи замонавӣ амалӣ шуда, кафолати муддати зиёд беосеб монданаш таъмин аст. тоза ва таъмир намудани ҷӯйборҳои ду шафати роҳ низ дар мадди назар қарор дорад. бо таъмири асосии роҳ ва насби шиору овезаҳо гуфтан мумкин аст ки имрӯз омодагиҳо ба саммити сарони давлатҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё дар сатҳи баланд қарор дорад. Абдуваҳоби Абдусаттор, Собири Абдурозиқ, ноҳияи Варзоб, ахбор. раванди кори ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиёро 650 нафар намояндагони васоити ахбори оммаи дохил ва хориҷ, хабарнигорони рӯзнома, маҷаллаҳо, радиоҳо, телевизионҳо ва агентиҳои иттилоотӣ аз кишварҳои аъзо ва шарику нозир инъикос менамоянд. бо ин мақсад дар ошёнаҳои якум ва дуюми қисми чапи Кохи Наврӯз ки макони асосии баргузории ин ҳамоиш мебошад, маркази матбуотӣ ташкил карда шуд. гузориши Зоишои Тавоимрод.
15 ایون سال 2019 در شهر دوشنبه نمایش پنجمی مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا تحت ریاست جمهوری تاجیکستان برگزار می‌گردد. با مقصد در سطح بلندی تشکیلی دایر کردن همایش، پایتخت تاجیکستان شهر دوشنبه ایدانه آراسته شده، شعار و آویزه‌ها با متن استقبال صمیمی سران دولت‌های اشتراکچی و ناظر رمز همایش در کوچه و خیابان‌های شهر آماده و نصب گردیده است. در حاشیه کاری همایش اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومالی رحمان با رهبران یک قطار کشورهای اشتراکچی ملاقات‌ها اوید به بررسی و وضع دورنمای مناسبت‌های دوجانبه و بسیارجانبه برگزار می‌کنند. همچنین همایش پنجمی مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا امکان مساعده را برای برگزاری واخوری دوجانبه سران دولت‌های اشتراکچی و ناظر فراهم می‌آورد. جریان کاری همایش پنجمی مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا را تحت ریاست جمهوری تاجیکستان 650 نفر نمایندگان وسایط اخبار عامه داخل و خارج، خبرنگاران روزنامه و مجله‌ها، رادیوها، تلویزیون‌ها و آژانس‌های اطلاعاتی از کشورهای تاجیکستان، چین، کانادا، بحرین، ایالات متحده امریکا، افغانستان، ایران، کامبوجا، ترکیه، هندوستان، بلاروس، ازبکستان، قزاقستان، آذربایجان، ویتنام، پاکستان، بنگلادش، لبنان، شریلانکا، قرقیزستان، روسیه، عراق و آژانس‌های اطلاعاتی یورازیا، اسوسییتد پرس، ریترز، میر، اینترفاکس، اینفوشوس، یورویدنیا و غیره انعکاس می‌کنند. نقش وسایط اخبار عموم در مسئله روشنی انداختن به مسائلی که محاکمه میشوند در این سمیت و عموما برای پخش اطلاعات از همین گونه همایش‌ها و سمیت‌ها بسیار اهمیت کلان دارد، چون که کسی که صاحب اطلاعات است، کسی که اولین شده اطلاعات دارد و موقع برتری دارد. همین اطلاعات درباره مسائلی که در مشورت محاکمه میشوند، درباره دولت‌هایی که در اینجا اشتراک میکنند، تشکیلات‌های منطقوی و بین‌المللی که اشتراک میکنند، همه اینها را همین وسایط اخبار عموم پخش میکنند، جهانی میکنند در یک مدت بسیار کوتاه و تمام دنیا خبردار میشود که در دوشنبه چی واقعه بود، چی مسئله ها که محاکمه شدند و کدام یک فورم برپا گردید، سمیتی که چگونه مشورتی بود. این از یک طرف معرفی خود تاجیکستان است به صفت یک دولت موفق در سیاست بین المللی. از طرف دیگر اثبات میکند که جمهوری تاجیکستان به آزادی مطبوعات، به آزادی سخن ارج میگذارد. بررسی مسائل امنیت و همکاری در قطعه آسیا و سهمگذاری در جریان جهانی مبارزه با تروریسم و اکستریمیسم، قاچاق مواد مخدر و جنایتکاری فراملی از هدفهای اساسی این همایش است. مقامات عالی قبول قرار همایش نشست سران کشورها و حکومت‌های اعضا بودند، آن در 4 سال یک مرتبه برگزار می‌گردد. آخرین همایش 21 می سال 2014 در شهر شانگهای جمهوری مردمی چین برگزار گردیده بود. راهبری و مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا تیر ماه سال 2018 از چین به تاجیکستان گذشت. کاخ نوروز مکان اساسی برگزاری همایش مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا می باشد. در آشیانه‌های یکم و دوم قسم چپ کاخ نوروز مرکز مطبوعاتی تشکیل کرده شد. در مرکز مطبوعات برای 450 جای نشست، میز و کرسی دسترس گردیده، 350 عدد کامپیوتر معاصر نصب شده است. همه کامپیوترها با اینترنت بلند سرعت ناقلی و بیناقل وای فای پیوست گردید. اینچنین مرکز مطبوعات با تجهیزات دیگر تکنیکی ضروری از قبیل پیوست کنک‌های ناقل برق، فکس، تلفن، نسخه بردار، کاغذ، مواد کانسیلری و غیره تامین شد. جهت دسترسی نمایندگان وسایط اخبار عامه داخل و خارج به مواد همایش در مرکز مطبوعات 2 مانیتور کلان برای پخش مستقیم رفت چورابینی و آواز اصل جلسه نصب شده. اینچنین دستگاه‌های شنیدن ترجمه سینخرونی با زبان‌های روسی، انگلیسی و خطایی تامین گردید. ظاهرشاه تقویم راد بهادر قربان، دوشنبه اخبار.
имрӯз дар шаҳри душанбе нашри ҷилди якуми китоби раиси ҷумҳурии мардумии чин Си Ҷинпин дар бораи идоракунии давлатӣ бо забони тоҷикӣ муаррифӣ карда шуд. Ин тадбири фарҳангӣ дар ҳоле баргузор мегардад ки чанде пеш дар ҷумҳурии мардумии чин китоби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тоҷикон дар оинаи таърих бо забони чинӣ муаррифӣ гардида буд. гузориши хабарнигоронамон. нахустин нашри ҷилди якуми китоби Си Ҷинпин дар бораи идоракунии давлатӣ ба забони тоҷикӣ зиёиён, муҳаққиқон ва намояндагони доираҳои сиёсӣ ва адабии ду давлати ба ҳам дӯсту ҳамҷаворро ба ҳам овард, муаррифӣ шуд. иштирокчиёни ҳамоиш тадбири мазкурро дар остонаи сафари давлатии раиси ҷумҳурии мардуми чин Си Ҷинпин ба ҷумҳурии Тоҷикистон ва иштирок дар ҷаласаи машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ки дар Тоҷикистон баргузор мегардад, рамзи арзёбӣ намуда таъкид доштанд ки Тоҷикистону Чин чун ҳамсояи неку ба ҳам дӯст дар бахшҳои гуногуни афзалиянок ҳамкориҳои мутақобилан сунмандро ба роҳ мондаанд. Дар маросими рӯнамоии китоби мазкур гуфта шуд ки китоби Си Ҷинпин дар бораи идоракунии давлатӣ як тарзи муҳим барои бештар фаҳмидани роҳи рушди Чин мебошад. Китоб дорои 79 суханрониҳо, консепсияи рушди Чин, роҳи рушд, сиёсати дохилӣ ва хориҷӣ тасвир гирифтанд. Китоби мазкур консепсияи нави стратегияи нави идораи давлатро дар шароити давраи нав инъикос менамояд. таъкид шуд ки ду кишвар дар партави сиёсати дӯстию ҳамҷавории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии мардуми Чин Си Ҷинпин робитаҳои неки иқтисодию тиҷоратӣ ва илмию фарҳангӣ бо ҳам мепайвандад ва ин робитаҳо дар замони муосир бо соҳибистиқлол гардидани ҷумҳурии Тоҷикистон бо саъю талоши сарони ҳарду давлат вориди марҳилаи сифатан нав гардидааст. хусусан ҳамкории Тоҷикистону Чин дар доираи созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ ва минтақавӣ, нозири Созмони Милали Муттаҳид, Созмони ҳамкории Шанхай беш аз пеш тавсия ёфта то ба сатҳи шарикии стратегӣ расидааст. таҳкими робитаҳои сунмани ду кишвар ҳамкории фарҳангӣ ҷойгоҳи шоистаро касб намудааст. муаррифии нахустин нашри ҷилди якуми китоби Си Ҷинпин дар бораи идоракунии давлатӣ бо забони тоҷикӣ аз дӯстии тарихӣ то шарикии стратегӣ дар ҳолест ки дар доираи баргузории ҳамоиши ҳамкории Чин ва Тоҷикистон дар доираи як камарбанд як роҳ ки 28 апрели соли равон дар Академияи фанҳои ҷамъиятии Чин муаррифии китоби арзишманди пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тоҷикон дар оинаи таърих ки ба забони чинӣ тарҷума ва чоп шудааст дар маросими бошукӯҳ дар Пекин муаррифӣ гардида буд, маънидод гардид. пас аз муаррифии нахустин нашри ҷилди якуми китоби Си Ҷинпин дар бораи идоракунии давлатӣ ба забони тоҷикӣ созишномаи ҳамкорӣ дар соҳаи синамо байни намояндагони ду давлат ба имзо расид. Бобокамол Аминзода, Боболӣ Тағозода, Ахбор. бинандаҳои азиз, барномаи ахборро идома медиҳем. барои таъмини аҳолӣ бо нерӯи барқ ва дар сатҳи баланд гузаронидани давраи тирамоҳи зимистон дар шаҳри Хуҷанд зеристгоҳи дуюми барқии пуриқтидор бо номи Темурмалик бунёд карда мешавад. иншооти мазкур дар эътимоднокии барқрасонӣ, баландбардоштани сифат ва кам кардани талафоти нерӯи барқ аҳамияти муҳим дорад. гузориши Равзали Раҳмон ва Дилшод Юсуфӣ. бо афзоиши аҳолӣ, бунёди инфраструктури зиёди иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва таъсису фаъолияти корхонаҳои саноатӣ дар шаҳри Хуҷанд талабот ба истифодаи қувваи барқ меафзояд. ҳамчунин иншооти солҳои қаблӣ сохташудаи қабул ва тақсиму интиқоли нерӯи барқ ба навсозию таҳким ниёз доранд. бунёд ва мавриди истифода қарор гирифтани зеристгоҳи барқии ваҳдат бо ду трансформатори ҳар кадоми 25 мегаволт ампер дар низоми барқрасонии шаҳри Хуҷанд аҳамияти муҳим дошта. чунин зеристгоҳи барқии дуюм бо номи Темурмалик дар соҳили чапи дарёи Сир дар шаҳри Хуҷанд бунёд мешавад. имрӯз мана дуюм зеристгоҳи барқии Темурмалик бо ду трансформатори 25000 киловолт ампера бунёд шуда истодааст, ки барои шаҳри Хуҷанд аҳамияти хеле калон дорад ба муштариён. бунёдшавии корхонаҳои саноати нав, бунёдшавии хонаҳои истиқоматии нав ва кам намудани талафоти нерӯи барқ асоси инчунин бо барқи хушсифат саривақт мунтазам бо барқ таъмин намудани муштариёни шабакаҳои барқи шаҳри Хуҷанд мебошад. бо сохта ба истифода дода шудани зеристгоҳи барқии Темурмалик сербории 5 зеристгоҳи мавҷуда ки дар якҷоягӣ дорои 11 трансформаторҳои тавоноияшон аз 4000 то 25000 киловолт ампера мебошанд кам карда мешавад. ин барқрасониро бо эътимод сифати шиддати барқро баланд, талафоти нерӯи барқро кам мекунад ва омили пешгирӣ аз садамаҳои системаи барқӣ мебошад. зеристгоҳи барқии Темурмалик 110 ба 10 киловолт бо харҷи $4 миллион америкоӣ
амрикоӣ дар доираи лоиҳаи кам кардани талафоти нерӯи барқ дар суғд дар асоси созишномаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва бонки таҷдиду рушди аврупоӣ сохта мешавад. иншоот аз зеристгоҳи дорои 2 адад трансформатори пуриқтидори 25 мегаволт ампера бо 21 адад чашмаки 10 киловолта, хати кабелӣ ба масофаи 11 километр, хати ҳавоии дузанҷираи шиддаташ 110 киловолт ба масофаи 3 километр иборат мебошад. ман дар давоми ин солҳои фаъолиятам ҳамчун мутахассиси ҷавон дидам ки бо таваҷҷуҳи пешвои миллатамон соҳаи энергетика дар шаҳри хуҷанд бисёр ҳам пеш рафт. якумин маротиба ҷорӣ шудани системаи билингӣ дар шаҳри хуҷанд ин дар осиёи марказӣ ин як қадами бузург дар соҳаи энергетика мебошад. ҳоло дар шаҳри хуҷанд системаи билингии идораи марказонидаи автоматии ҳисобу истифодаи нерӯи барқ ки бо татбиқи лоиҳаи кам кардани талафоти нерӯ сохта ҷорӣ шудааст дар баробари таъмини боэътимоду сифати нерӯи барқ асоси мутобиқи меъёрҳо кам кардани талафоти нерӯи барқ мебошад. равзали раҳмон, Дилшод Юсуфӣ барои барномаи ахбор. амалисозии тадбирҳои ободонию созандагӣ ва ҷалби соҳибкорон ба ободонӣ боис гардид ки инфраструктури иҷтимоию хизматрасонии шаҳри Роғун такмил ёбад. чароғонкунии кӯчаҳои шаҳр ва таъмиру навсозии роҳҳо намои ин шаҳрро шабонгоҳ назаррабо намудааст. гузориш аз шаҳри Роғун. дар доираи маъракаи ҷабҳаи бузурги созандагӣ дар шаҳру деҳоти тоҷикистон дар шаҳри нурофарон Роғун ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон корҳои ободониву бунёдкорӣ васеъ ба роҳ монда шуданд. аз ҷумла дар партави омодагиҳои сазовор ба истиқболи ин санаи хотирмон ва татбиқи ҳадафҳои муҳими стратегӣ дар шаҳри Роғун сохтмони як зумра иншооти таъиноти гуногун бо маром ҷараён доранд. дар соли 2019 сохтмон ва ба истифода додани 16 адад иншоотҳое ки таъиноташон гуногун ба нақша гирифта шудааст. аз ҷумла дар соли 2019 сохтмон ва ба истифода додани бинои ҳизби халқии демократии тоҷикистон ба нақша гирифта шудааст ки айни замон корҳои сохтмонӣ ба маром рафта истодааст. дар шаҳри Роғун дар доираи иқдомҳои созанда ва бунёдкоронаи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ бунёди сохтмони биноҳои маъмурӣ, майдончаи варзишӣ, манзили истиқоматӣ, фаввора ва гулгашт, симхонаҳои иловагӣ, таъмири боғча, равшаннамоии кӯчаҳо, бунёди истгоҳҳои замонавӣ, марказҳои ҳунарҳои мардумӣ бо маром идома дошта, сифати баланди корҳои сохтмонӣ дар зери таваҷҷуҳи роҳбарияти мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр қарор дорад. маркази фароғативу маишӣ баҳри сокинони шаҳри Роғун сохтмонаш идома дошта имрӯз то ба имрӯз як қисмати корҳо аз ҷумла сабзамайдонҳо ба пуррагӣ ба анҷом расидааст ва дар оянда низ баъд аз сохта ба истифода додани маркази маишию фароғатӣ метавонад дар ин ҷо зиёда аз 20 нафар сокинони маҳаллӣ соҳиби ҷойи кори доимӣ шаванд. алҳол дар ҳудуди шаҳр сохтмони 16 иншооти гуногун таъинот бо маром идома дорад ки ҳамаи он то таҷлили 28-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ мавриди истифода қарор хоҳад гирифт. шоми Роғун ки бо ҳавои поку роҳат ва накҳати гулу гиёҳҳои кӯҳӣ ки ба кас роҳату тавоноӣ бештар мебахшад хеле қобили пазироӣ ва шоистаи тамошост. дар дораи омодагиҳо ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар баробари дигар иншооти таъиноти гуногун дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ҳамчунин бо саҳми соҳибкорону иқдоми дастаҷамъонаи сокинон роҳҳои маҳаллӣ таъмиру навсозӣ карда мешаванд. хабарнигорони мо гузориш медиҳанд дар ин мавзӯъ. бо мақсади фароҳам овардани шароити арзанда ва бунёди инфраструктураи зарурӣ дар ҳудуди шаҳраку деҳоти ноҳияи Мирсаид Алии Ҳамадонӣ бо талош ва иқдоми созандаи кормандони масъули Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократӣ ва ташкилотҳои ибтидоии он, тадбирҳои ободонӣ дар иртибот ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, инчунин 30-солагии истиқлолияти давлатӣ бунёдкорӣ авҷу суръати тоза мегирад. дар доираи аксияи ҳизбӣ таҳти унвони якҷоя ҳал мекунем роҳҳои маҳаллӣ ҳудуди ҷамоати деҳоти Қаҳрамон бо сайъу кӯшиши якҷояи сокинон ва ташкилоти ибтидоии ҳизбии Марғоб навсозӣ карда шуд ки дар гузашта тариқи роҳҳои ин деҳа рафту омади сокинон ва ҳаракати воситаҳои нақлиёт хеле мушкил буд.
бо истифода аз техникаву механизмҳои роҳсозӣ ва ҳашари дастаҷамъона таи як ҳафтаи охир 3 километрро сангфарш карда шуда, корҳои навсозӣ дар дигар минтақаҳо идома дорад. тадбирҳои ободониву созандагӣ бо саҳми ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ тавассути аксияи ҳизбӣ таҳти унвони якҷоя ҳал мекунем дар шаҳрак ва деҳоти ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ вусъат дошта, бо ҷалби сокинон ва истифода аз шароити мавҷуда роҳҳо навсозӣ гардида, дигар инфраструктури зарурӣ бунёд карда мешавад. дар ҷамоати деҳоти панҷоби ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ низ навсозии роҳҳои маҳаллӣ бо суръат идома дошта, дар ин иқдоми хайр кулли сокинон бо эҳсоси масъулият фаъолона иштирок менамоянд. кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ ва ташкилотҳои ибтидоии он дар раванди корҳои ободониву созандагӣ саҳми арзанда гузошта, то имрӯз дар бунёди даҳҳо иншоот фаъолона иштирок намуданд. навсозии роҳҳои маҳаллӣ дар деҳоти ин ноҳия аз тадбирҳои муҳиму саривақтиест ки бо амалӣ кардани он барои сокинон ва бошандагони деҳаҳо шароити арзанда фароҳам оварда мешавад. чунин корҳои созандагӣ ва ободонӣ тибқи нақша чорабиниҳо ташкилу ба роҳ монда шуда, қабл аз ҳама барои рушди инфраструктури деҳот тадбирҳои муҳим амалӣ карда хоҳад шуд. дар солҳои соҳибистиқлолӣ бо дастгирӣ ва маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти шуғнови ноҳияи Ховалинг тадбирҳои ободонию созандагӣ вусъат ёфтааст. бунёди иншооти таъиноти гуногун боиси бо ҷои кор таъмин гардидани сокинон мегардад. гузориши Ҳикматуллоҳ Ҳусейнзода аз ноҳияи Ховалинг. ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ховалинг ҷараёни корҳои ободониву созандагӣ вусъати тоза мегирад. ҳоло дар ноҳия бо дастгирӣ ва маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои сохтмонӣ дар чанд иншоот идома дорад. барои осон намудани мушкилоти сокинони ин ноҳияи дурдаст бунёди чунин иншооти навзамонавӣ аҳамияти хоса дорад, зеро дар онҳо шароитҳои зарурии кору фаъолияти доимӣ фароҳам мегардад. яке аз талаботҳои имрӯза дар соҳаи сохтмон мувофиқ ба талаботи шаҳрсозиву меъморӣ бунёд намудани иншооти замонавӣ аст. аз ин рӯ сохтмончиён ба сифати корҳо низ диққати аввалин дараҷа медиҳанд. вобаста ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 300 бинову иншоотҳо ба нақша гирифта шудааст. дар 300 бинову иншоотҳо корҳои сохтмонӣ аллакай оғоз ёфтаанд ки зиёда аз 300 нафар шаҳрвандон бо ҷои кор таъмин мебошанд. дар ҳудуди ҷамоати Ғаффор Мирзо бошад сохтмони бинои нави мактаб идома дорад ки дар ҷараёни он сокинони маҳаллӣ фаъолона иштирок менамоянд. мактаб дар ҳолати сарзаминӣ қарор дорад. ҳоло бошад мо сохтмони нави муассисаро сар кардем. аз ду ошхона иборат будад. барои 240 нафар хонанда пешбинӣ шудааст. ҳама ин тадбирҳои ободонӣ ва созандагӣ дар марказ ва деҳоти ноҳияи Ховалинг имкон медиҳад ки сатҳи зиндагии мардум беҳтар гардида як гӯшаи диёр боз ҳам ободу зебо гардад. Ҳикматуллоҳ Ҳусейнзода аз ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон барои барномаи ахбор. идомаи барномаи ахбор. дар қисми низомии кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон воқеъ дар ноҳияи Рашт маросими савгандёткунии наваскарон баргузор гардид. идигули Маҳмуд гузориш медиҳад. дар маросими савгандёткунии наваскарони қисми низомӣ дар ноҳияи Рашт ҷойгирбудаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо ширкати афсарону сарбозон, намояндагони прокуратураи гарнизони ҳарбии минтақа ва волидони наваскарон баргузор гардид. аз ҷумла қайд гардид ки дар солҳои соҳибистиқлолӣ баъзаи моддии техникӣ ва шароити зисти хизмати афсарону сарбозони артиши миллӣ беҳтару хубтар гардидааст. ин аст ки ҳамасола шумораи ҷавонони меҳандоз аз тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ аз ҳисоби ихтиёриён афзуда хизмат дар сафи артиши миллиро онҳо барои худ мактаби ҷасорату мардонагӣ ва далерию шуҷоат арзёбӣ мекунанд то ба савганди ҳарбӣ содиқ бошанд. баъдан бо гузашти низомии афсарону сарбозон дар назди парчам ба анҷоми маросими савгандёткунии наваскарон волидони сарбозон ба сухан баромада фарзандони худро барои хизмати содиқона, дӯстдоштани ватан, ҳифзи марзу буми кишвари азизамон ҳидоят карданд. дар рафти чорабинии афсарону сарбозони гурӯҳи зудамали дастаи наҷотдиҳии қисми низомии кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ машқҳои наҷотдиҳӣ ва расонидани кӯмак ба осебдидагонро намоиш доданд. барномаи ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳияи Рашт хотири аҳли чорабиниро хеле ҳам шод намуданд. идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзодода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт.
кашидани хати оби нӯшокӣ аз масофаи 8 километр аз деҳаи Шидз ба мавзеи санободи ноҳияи Рӯшон бо харҷи $86,000 амрикоӣ бо суръату сифати баланд идома дорад. баъди пурра ба итмом расидани тарҳ 48 хонаводаи деҳаи санободи ноҳия бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин хоҳанд шуд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баҳри таъмини сокинони мамлакат бо оби тозаи ошомиданӣ тамоми чораҳои мушаххасро рӯй даст гирифта дар ин сабт корҳои зиёдеро пиёда намуд. ҷиҳати рушдбахшидани рӯстаҳои дурдасти мамлакат ва таъмини бошандагон бо оби тозаи нӯшокӣ сохтмони хати оби ошомиданӣ аз деҳаи Шидз то мавзеи санободи ноҳияи Рӯшон дар масофаи 8 километр оғоз гардид. зеро деҳаи санобод 48 хоҷагӣ дошта мушкилоти асосии аҳолӣ ин набудани оби тозаи нӯшокӣ мебошад. зеро маскунони ин рӯсто аз оби дарёи Панҷ истифода менамуданд ки дар фазли тобистон бо боло рафтани маҷрои дарё истеъмол кардан ба бемориҳои зиёд оварда мерасонад. ин лоиҳа аз тарафи шарикони рушд дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Рӯшони вилояти Бадахшон маблағгузорӣ гардида истодааст. айни замон аҳолии маҳалла аз оби дарёи Панҷ истифода мебаранд ки ин об ифлос буда истеъмол он бисёр одамон ба касалҳои гуногун дучор омаданд. бо амалӣ гаштани ин лоиҳаи маҳаллии Санобод бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин мегардад. сарчашмаи ин хати оби нӯшокӣ дар чашмаҳои деҳаи Шидз сар шуда воқеъ мебошад. барои анҷоми пурраи хати оби нӯшокӣ ки тавассути қубури пластикӣ амалӣ мешавад $86,000 амрикоӣ маблағ ихтисос дода шудааст. бо ҷаҳду талоши кормандону мутахассисон дар масофаи 3 километр корҳо аз худ карда шуда хобондани қубури обгузар дар баъзе мавзеъҳо ҷараён дорад. аз вусъати корҳои сохтмонӣ бармеояд ки дар татбиқи бо сифати хати оби нӯшокӣ деҳаи Санобод масъулини соҳа ҷиддӣ кор гирифта умед аст ки дар муҳлати кӯтоҳтарин ин тарҳ амалӣ шуда сокинони солҳои сол интизори оби ширин аз миён бардошта хоҳад шуд. барномаи ахборро идома медиҳем. деҳқонону кишоварзони ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ния доранд ки аз киштҳои ғалазор ки 1546 гектарро дар бар мегирад ин мавсим 7111 тонна гандум ҷамъоварӣ карда ҳамчунин аз ҳисоби коҳу хушок хӯроки чорваро низ барои давраи зимистон захира намоянд ва дар баробари ин майдонҳои холигашта кишти зироатҳои бо ин айём мувофиқро сари вақт анҷом диҳанд. ҳамкоронамон Худойдоди Раҷаб ва Искандари Саид дар ин мавзӯъ гузориш омода карданд. дар қисмати ҷануби мамлакат водии зархези вахш ҷамъоварии ҳосили киштаҳои тирамоҳии зироатҳо ба таври васеъ истифода вусъат бахшида шуда ҳосили ҷамъоварӣ гарида баробари таъмини фаровонии бозори дохилӣ ҳамзамон ба хориҷи кишвар содирот мегардад. бо пеш гирифтани усулҳои пешқадами хоҷагидорӣ чандест ки дар бозорҳои мамлакат дар радифи пиёз бодирингу помидор ҳандалак ва тарбузи истеҳсоли худӣ аз лиҳози экологӣ тозаву хушсифат ба сокинон дастрас мебошад. хоҷагидорони кооперативи тиҷоратии Турахон Санқулов баъди рӯёндани ҳосили дилхоҳ аз гармхонаҳо бозорҳои деҳқонро бо намунаҳои нави ҳандалаку тарбуз таъмин менамоянд. ҳозир ҳандалак ҷамъоварӣ саршид харидорон омадааст аз сари палак гирифта бурдааст. тибқи иттилои раёсати кишоварзии ноҳия новобаста аз он ки обу ҳавои ин мавсим тағйирёбанда буд вале ҳосили ғалазор он қадар бад нест. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ кишти ғала 1546 гектарро ташкил дода дар аксарияти хоҷагиҳо дарав тариқи дастӣ ва техникӣ ба анҷом расонида мешавад. тибқи дурнамо мо соли ҷорӣ дар майдони 1663 гектар ғаладоннигоҳ кишида будем ки аз он ҷумла 1546 гектар гандум 117 гектар ҷав. то имрӯз тибқи маълумотҳо дар ноҳия дар майдони 903 гектар гандум дарав шудааст ва 850 гектар куфта шудааст ки аз ин 6800 тонна ғала ҷамъоварӣ карда шудааст. хоҷагии деҳқонӣ ба номи Ниёзмаҳмад Бегов яке аз хоҷагиҳои калон дар ҳудуди ноҳия ба ҳисоб рафта саҳмдоронаш дар ҳама бахшҳои кори хоҷагидорӣ тавассути меҳнати пурсамар ҳамасола ба натиҷаҳои дилхоҳи меҳнатӣ ноил мегарданд. дар ҳамин шаб рӯз деҳқонон баробари ба анҷом расонидани дараву ҷамъоварии майдони ғалазор барои гузарондани кишти такрорӣ омода кардани заминҳои холигашта коркарди байни қатору ғизодиҳии пахтазор ҳамзамон барои таъмини эҳтиёҷоти чорвои хоҷагӣ барои давраи сардиҳои сол ба ҷамъовариву захира кардани خوراکی چورو مشغول هستند. در میدان 108 گکتار بدهی کهنه داریم، 135 گکتار بدهی نو کردگی تیار داریم. در خوجگی تا حاضر 700 تن از ذخیره در چاه خوب کردگی داریم. سینه‌اش 20 تن ای بدهی خوب کردگی داریم.
бояд гуфт ки дар баъзе аз қидаҳое ки сабзавоти барвақтӣ ва кишти дигари он ҳосилаш ҷамъоварӣ шудааст деҳқонон ба кишти такрорӣ шурӯъ намуданд. аслан дар ин давра бештар кишти шолӣ ва макаи дону хӯроки чорво ба манфиат аст. чун соли гузашта чорводорон аз сабаби хушк омадани обу ҳаво мушкилӣ кашида буданд, ин мавсим истифода аз алафҳои табиӣ ва копояву беда захираро барои 2 соли минбаъд бо эътимод мегардонанд. худойлоди раҷаб, искандари саид, ноҳияи ҷалолиддини балхӣ, ахбор. натиҷаи меҳнати кишоварзони ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ хуб ба назар мерасад. хоҷагдорони ноҳия ҳосили майдони беш аз 5000 гектар ғаладона, 537 гектар сабзавот ва 300 гектар полезро ҷамъоварӣ менамоянд. гузориши абдурозиқи азиз. дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ сол то сол ҳаҷми умумии маҳсулоти кишоварзӣ афзоиш меёбад. имсол дар 537 гектар сабзавот, 300 гектар полезӣ, қариб 200 гектар картошка кишт карданд ки аз натиҷаи меҳнату заҳмати хуби кишоварзон дарак медиҳад. сокини деҳаи мушкруди ҷамоати деҳоти якатути ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ Мирзо Маҳмади Ёфтаков 20 сотиқ замини назди ҳавлигӣ дорад. ҳар сол аз ҳамин миқдор замин то 10 тонна маҳсулоти гуногун ба даст меорад. ин навъи помидори чери аст ки онро гелос помидор ҳам мегӯянд. 2 сол боз дар дохили гармхонаҳо аз ҳамин навъи помидор кишт мекунанд. ҳосилаш барои хонавода, ҳамсояҳо ва ҳатто бозорҳои дохилӣ ҳам кофист. майда мешавад, ки ҳосилаш хуб мешавад. меган то 100 тоннара мо дидем ки дар Америка аҳми 100 тонна гирифтан. неки заминои мо дида ба заминои Америка заминои пурфайзан, пурқувватан, меҳнатҳои хуб карда шудем. иншоалло айваям зоидтар мо мегирем. тавре маълум шуд аз нимаи аввали моҳи май ҷамъоварии чунин помидори хурду болаззатро идома мебахшанд. ҳар қадар ҷамъоварӣ кардани маҳсулот боз ба зиёдшавии он муҷиб мешавад. ҳар ниҳоли помидор ба мисоли хушаи ангур ҳосил дорад. ин нави помидор ҳаҷман хурд буда аз ҷиҳати таъм хеле ширин аст. ҳосилнокии помидор гелос ҳам хеле баланд аст. деҳқонон гуфтанд ки аз як ниҳоли помидор гелос то 8-10 килограмм ҳосил гирифтан мумкин аст. аз ҳамин гармхонае ки мо ҳузур дорем деҳқонон умед доранд ки 8.5 тонна помидор ба даст биёранд. дар ҷамоати 50-солагии Тоҷикистон низ дар ҳамкорӣ бо бахши кишоварзии давлатҳои дӯст дар 4 фасли сол зироати дилхоҳ ба даст меоранд. дар хуҷагии деҳқонии Носир таҷрибаи пешқадами илм ва истеҳсолот ба мушоҳида расид. ҳар қида замин ҳадафнок баҳрабардорӣ мешавад ва маҳсулот ҳам марҳилавӣ омода мегардад. самараи дастони ин саҳмдори замин ба маъраз гузошта шуда буд ки аз фаровониву сифатнок будани маҳсули дастонаш дарак медоданд. тавре ишора карда шуд чунин деҳқонони асил ҳамеша дастгирӣ меёбанд. афзоиши маҳсулоти деҳқониро ба инобат гирифта дар маркази шаҳраки абдураҳмони ҷомӣ бозори фурӯши сабзавоти тару тоза ва хушкмеваҳоро ифтитоҳ намуданд. акнун дар ин бозорчаи нав ки хос барои деҳқонон кушода шуд, сабзавоту полезӣ, мева ва дигар дастранҷи заҳматкашонро бо нархи дастрас пешниҳоди сокинон мегардонанд. бозори нав ба он мусоидат мекунад ки фурӯши кӯчагии меваю сабзавот бартараф карда шуда хизматрасонии сифатноки савдо таъмин гардад. зимни ҷамомат таъкид карда шуд ки сокинони ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ дар рушди самтҳои гуногуни хоҷагии халқи мамлакат саҳми назаррас доранд ва ҳиссаи онҳо қабл аз ҳама дар таъмини амнияти озуқаворӣ шоистаи таҳсин аст. бо иқдоми соҳибкорони ватанӣ ва бо мақсади коҳиш додани маҳсулоти воридотӣ дар деҳоти хайрободи ноҳияи зафарободи вилояти Суғ корхонаи истеҳсоли гӯшти парҳезии парранда мавриди истифода қарор гирифт. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. با مقصد سزاوار استقبال گرفتن جشن همایون 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، کاهش دادن واردات گوشت پرهیزی مرغ از خارج مملکت و تشکیل جایهای نوی کار دائمی با ابتکار مقامات محلی حاکمیت دولتی ناحیه ظفرآباد ولایت سوغ و دستگیری صاحبکاران محلی جمعیت دارای مسئولیت محدود ایجادیان، امروز باز یک کارخانه پرنده پروری به 3 ساله گوشت پرهیزی نگرانیده مورد استفاده قرار گرفت. صاحبکاران 3 عدد بنای سالها بیکار خوابیده را به مبلغ نزدیک 350,000 سامان تعمیر کلی گذرانده برای پرورش چوجه‌ها، مرغان گوشتی و انبار نگهداری خوراک پرنده‌ها شرایط سازگار مهیا ساختند. در بنای یکم امروز 10,000 صد چوجه‌های از کارخانه‌های استحصالی وطنی خریداری شده پروای پرورش می‌یابند. چوجه‌ها همروزه با خوراک‌های سرغذایی از ماکرو و میکرو المنت‌ها بایگردانده گندم جو و دان جوار مکه
تامین هستند. جهت صرفه‌کارانه استفاده نمودن آب خوراکه و سری وقت به چجوی مرغان دسترس نمودن آنها، صاحبکاران به قدر 190,000 سومانی تجهیزات معاصر خریداری و در استحصالات جاری گردانیدند. بنای دوم برای 10,000 سر مورد پرورش یافته و برای استحصال گوشت پرهیز تیار مجهز گردانده شده است. کارخانه جای مخصوص ذبح مرغان را دارد که با تمام تجهیزات معاصر مجهز گردانده شده است و جوابگوی طلبات امروزی سانیتری و گیگینی می باشد. پس از ذبح مرغان، گوشت استحصال گردیده با قوه کارگران به کار دائمی فرا گرفته بسته‌بندی کرده در سردخانه کارخانه نگاه داشته، پس از حجتگذاری آماده سازی سرتیفیکات مطابقت به نقطه ها و مغازه های خدمت رسانی انتقال می گردد. ذکری به مورد است که افتتاح کارخانه پرنده پروری برای استحصال گوشت پرهیزی نگرانده شده ناحیه ظفرآباد انتهای کار نیست. مسئولین ساحه عزم دارند که با جلب متخصصان و با کار دائمی فرا گرفتن باز 20 نفر اشخاص بیشو اقتدار کارخانه را بلند کرده استحصال گوشت خوش‌صفت پرهیزی مرغ را تا به 1000 تن رسانند. مضبوط بابازاده از ناحیه ظفرآباد برای برنامه اخبار. ادامه اخبار. دوری نهایی آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطنی عزیزی من در شهر وحدت با اشتراک هنرمندان و دسته‌های هنری از 11 جماعت و شهرک دهات جمع‌بست گردیده با پیشنهاد بهترین نامیناسی‌های آزمون غالبان به دور جمع‌بستی راحت گرفتند. گزارش همکاران ما. وصفی تاجیکستانی صاحب استقلال ترنم زیباگی دیار در اشعار ادیبان، شاعران و نویسندگان معاصر برجسته انعکاس گردیده است. محبوبیت این دیار زیبا منظر قلبی سیاحان خارجی را تسخیر نموده با آباد و زیبا گردیدن موضع‌های گوناگون مملکت ساحه سیاحی در تاجیکستان سال تا سال رشد می‌نماید. تاجیکستان وطن عزیزی من دوری نهایی آزمون جمهوریوی در شهر وحدت با اشتراک مهمانان و اهل فرهنگ شهر جمع‌بست گردید. ما شاهد هنرنمایی چهره‌های نو گردیدیم و همچنین در چند نامیناسی دیگری که از طرف هوسکاران و صنعتکاران شهر وحدت اینجا نمایش داده شد هویدا گردید که در روی صحنه ما چهره‌های نو را دیدیم. مقصد از برگزاری آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیزی من دریافت پدیده‌های نوی هنری، سنجش مهارت کسبی اهل فرهنگ ارزیابی گردید. در دوره نهایی آزمون بهترین نامیناسیا از جانب هنرمندان 11 جماعت دهات شهر وحدت مورد بهاگذاری قرار داده شد. هنرهای مردمی بخش مهمی ساحه فرهنگ محسوب می‌یابد. پیشنهاد دستاورد و آفریده‌های هنرمندان در گوشه‌های مخصوص از آن گواهی می‌دهد که جلب ساکنان به رشد هنرهای اجدادی باز هم بیشتر گردیده است. امروز استعدادهای زیاد خوبی هست که آنها میتوانند آینده گلباغ صنعت تاجیک را از خود رنگ نموی دیگر ببخشند. سهم مؤسسه‌های فرهنگی از جمله خانه‌های مدنیت در جماعت دهات نظررس میباشد. در شهر وحدت چنین بارگاه‌های هنر از حساب بودجه مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر باز هم آباد و زیبا گردیده مکانی برگزاری آزمون و چاره‌بینی‌های گوناگون میباشد. ما جوانان دوران استقلالیت بهر آباد و زیبا نمودن تاجیکستان عزیز خود سعی و کوشش نموده گفته های سرور کشور را سرمشق کار خود می نماییم. می سزد که با تاجیک بودن، با چنین تاجیکستان جوان و نازنین، با چنین وطن نامدار افتخار کرد. دایر و برگزار نمودن آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیزی من بار دیگر ثابت می نماید که حکومت جمهوری تاجیکستان بهر باز هم بلند برداشتن رشد ساحه همروزه تدبیرهای سودمند را راه اندازی می نماید. محمد علی عبدالکریم شکرالله نورالله از شهر وحدت برای برنامه اطلاعاتی اخبار. بیننده های گرامی این بود نشر مفصل برنامه اطلاعاتی اخبار. خیر سلامت باشید.